Дӯрони азиз, салом алейкум. 7 майи соли 2024 мебошад. Қарор дорем дар деҳаи Кӯлиҳавоӣ, ноҳияи Варзоб, дар баландии 1400 метр аз сатҳи баҳр. Ва ман ба шумо нишон метиҳам ман ҳамин ниҳолҳои гелос, гелос, ниҳолҳои бодом, ниҳолҳои нок, ки ҳамин Баҳром ино аз мо харидорӣ карда шинондагӣ буданд. Баҳром, ҷураҷон, ҳамин гелосҳоро шумо аз мо харидагӣ будед, а? Бале, бале, 400 дона гелос харидем, лапинский. Скина. Скина, ҳамаша. Кардинал. Кардинал, бале. Ҳамин нашунамои ҳам гелосҳои мо гирифтагӣ мебошад. Бале, бале. Ана, ҳамдиёрони азиз, ана ин гелосҳое, ки ҳамин сол аз мо харидорӣ карданд, гелосҳои бақувват оварда будем, бодомҳои бақувват овардагӣ будем, нокҳои бақувват оварда будем. Мана нока бинед, чӣ хел амал дорад. Мана ҳамино ҳамаш мо хизмат карда овардем, бачаҳо шинонданд. Ва Баҳромҷон, аз хизматрасонии мо шумо розӣ ҳастед? Бале, бале, мо миннатдор, миннатдор. Раҳмат ба шумо. Мо шумо дастгирӣ мекунем, доим омада боғи шумо хабар мегирем. Агар ягон камбудӣ шуд, мо ҷавобгар, майлаш? Майлаш. Агар ягон камбудӣ шуд, мо ҷавобгар, ҷураҷон. Акун баъди ин нашъунамо дигар мо ҷавобгар не. Ҳамон вақти ҷавобгар, ки насабзад, насабзад, баъд ҳамон сорташам нашавад, агар мо ҷавобгар. Ана хел, ҳамдиёрони азиз, ани аст диёри зебои мо. Ҳама гандум коридагӣ, торои адир ҳама сабз аст. Айни ҳол боронгарӣ ки бисёр шуд, ҳама имсол гандумҳо нақс шуд. Кадоми борон гандум корид, кадоми дору зад сари вақт, бисёр бисёр фоида ба даст мебиёрад имсол аз ҷиҳати каҳ ва гандум, хошокӣ ва гандум. Ана, ҳамдиёрони азиз, ин навор буд барои шумо.